3 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси фонди Саудияи рушд Султон Абдулраҳмон Ал-Маршад мулоқот намуданд. Дар мулоқот масоили ҳамкории ҷумҳурии Тоҷикистон ва фонди мазкур баррасӣ шуд. тавсияи ҳамкории Тоҷикистону фонди Саудияи рушд барои маблағгузории лоиҳаҳои мухталифи соҳаҳои маориф, нақлиёт, тандурустӣ, гидроэнергетика ва идоракунии об аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот буд. Дар робита ба ин роҳбарияти подшоҳии Арабистони Саудӣ ва фонди Саудияи рушд барои иқдоми ҷудо намудани $100 миллион амрикоӣ барои татбиқи лоиҳаи нерӯгоҳи барқи оби Ироғун ва $30 миллион амрикоӣ барои амалисозии лоиҳаи сохтмони роҳи ҳалқавии шаҳри Кӯлоб арзи сипосу қадрдонӣ карда шуд. ҷалби васеи фонд ба маблағгузории лоиҳаҳои иҷтимоии иқтисодии кишвари мо мувофиқи мақсад дониста шуд. изҳори итминон карда шуд ки дар доираи ҳамкории судманд ҷиҳати рушду тавсияи муносибатҳо аз дигар имкониятҳои мавҷуда истифода карда мешавад.